ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Яка мошини фурӯшӣ ҳастад баъдрон Toyota Camry ҳастад ки соли бароишаш 2010 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекардад. объем мотораш 2.4 литр гуфтааст. коробкаш автомата саистани мошин мегӯяд беҳтарин дар ҳолати хуби техникия баъдрон 4 диска, 4 балони 80%, кондитсионер, электропакет, кожани салон, задагӣ пуштагӣ надорад, родной краска, номеро транзит опшн, мошин 100% мегӯяд дуруни ҳами шарда гаштагӣ. фурӯхтан бошад бо нархи 85 000 сомонӣ мега баъдрон бо арзонтар мекунем. танҳо одамони харидор боша мега омада аз пеш бина 2010 сол Toyota Camry нагуфтиянд ки дубайска, американска, инаша худ аниқада мегирен. номерошо мегафон аста кор мекунад. мошин бошад дар шаҳри Душанбе. ба кадоми то маъқул аста маромат занг занем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад баъдрон Daewoo Nexia ҳастад ки свети серебристи соли бароишаш 1994 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой гуфтааст. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷат дорад, лекин нагуфтиянд чанд қасро дорад, лекин ҳуҷҷат дорад. мега 4 дискаҳои престиж, 4 балони 60% салон шавсада, родной краска, серебриста, газ бензиншам кор мекунад. фурӯхтан мешавад бо нархи 11500 сомонӣ мегӯяд соҳибшон. бо арзонам мекунем мегӯяд омада аз пеш бинем, бо ягон сум муомилаи хуб мекунем. мошин бошад дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. ба кадоми баъдрони аз ин территория маъқул аст маромат тамос гирем, пурра маълумотша гирем. аз шумо хоҳиш мо ҳамна ки лайкҳои бепул дона гузорем ва имконат бошад навора дар ватсапи мотон падилса кунем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад баъдрон Mercedes-Benz C-классае ки сечка соли бароишаш 1995 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. гази евро 4 дорад. объем мотораш 1.8 литр гуфтааст. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 балони нав аст мега 2 дари пеш мега электропакет, 4 диска, мошин мега зура мега бе ягон камбудӣ, саатяниш нахаду дар ҳолати кория фақат мегири ҳай мекунӣ. срочно мефурӯшад мега бо нархи 32000 сомонӣ бо арзонтара мекунем мега 32000 сомонӣ омада мошин аз пеш бинем мегад муомилаи хуб мекунем. мошин намхали свети вишнои олушагӣ света қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт. ба кадоми то ки маъқул аст маромат тамос гирем. шумо дам агар намхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника барои фурӯхтан бошад, маромат, сурат, маълумот, адрес, номери телефонтон роҳӣ кунед. мо намхи дар видеои оянда реклама эълонда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад баъдрон Opel Astra F ҳастад ки дар кузуфи седан соли бароишаш 1996 солае ки бензин газ ардиш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой гуфтааст. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега центразамока обогрев сидения дорад. хадавои кадагӣ, аккумулятори пачка баъдрон, яъне ки мошин мега 100% обогрев сидени, яъне хадавои ҳамаш кадагӣ аст. аккумулятори пачка мегӯяд мондем. моторам мегӯяд 100% бе ягон расход, родной краска, салоншам тоза, 4 балони 80%. хоб срочно фурӯхтан мешавад мега бо нархи 26000 сомонӣ бо арзон мекунем мега, не ки илтимос кардиам ки беҳуда мега занг назананд. одамони конкретна мехаридагӣ. мошин бошад дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. номерошо мегафон аст. маромат срочно тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад баъдрон бояд тайга аст Mercedes-Benz C-классае ки сечка соли бароишаш 1994 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр гуфтааст. коробкаш автомата мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 дискаҳои рамашка, 4 балони 60-70% мега салоншам тоза, родной краска, задагӣ пуштагӣ надорад, 4 электропакет дорад, элеганс.
мошин мегӯяд на хадо скамейкаҳо ҳамаш нав омада аз пеш бинӣ мегӯяд бо арзона мекунем. мошин бошад дар шаҳри Душанбе қарор дорад, фурӯхта мешавад бо нархи 35,000 сомонӣ муомила дорад. кадоме ки мехарам мегӯяд хубаш омада аз пеш бина мегӯяд муомилаи хуб дорад. баъдро шумо чӣ хеле ки дар комментариya хоҳиш мекардед ки сечкаҳои арзон ина ба шумо варианти хуб аст ки бо темболи элегансия 4 дар электропакетае. марҳамат номерошо мегафон аст кор мекунад, метавонед ки бештар маълумот гирем. фақат дастгирин лайкотона фаромӯш накунед, монед навора падлиса кунед. мошини фурӯшии навбатии Сайбадром ВАЗ 21099 ҳастае ки мошинои советскии молодежни соли барои 1999 сол мегӯяд сӯйбуш. бензини холия мегӯяд сӯйбуш, объем мотораш 1.5 литрая мегӯяд, коробка механикая. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. раднои краскаи намхелаи сфед 4 та бронаи 50-60% бадон дискаош простой. салоншам содаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. пурра маълумотша бо худатон мегирен. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 6500 сомонӣ мегӯяд сӯйбуш, бо савдо ҳам мешавад. 6500 сомонӣ мошин на хаду нашуд хадавои ҳуҷҷат и чизо маълумото неста бадрон инаша худатон мегирен. номерошон мегафон аст кор мекунад, мошин бошад дар пойтахт шаҳри Душанбе. ба кадом баъдроне ки ҳамхел мошин дар кор аст марҳамат тамос гирем. мошини фурӯшии навбатии аз Сайбадром бояд тайгааса Mercedes-Benz C-классае ки сечка объемни соли барои 1999 солае ки бензини холия мегӯяд сӯйбуш. объем мотораш 1.8 литр, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин бе ягон камбудӣ. кондитсионер, электропакет, диска, салоншам тоза, классика бардоред, объемни классик, мошин мегӯяд 100%. ростига маълумотои мошина бисёри бад навистагӣ нестанд, не ки мегӯяд ки аз пеш омада бина мегӯяд ё ки ба телефон тамос гирад танҳо одамони харидор. инамхе раднои краскаи бардори назди фурӯхта мешавад бо нархи 51000 сомонӣ, савдо ҳам дорад дар назди капотуш. инашам дар территорияи шаҳри Душанбе қарор дорад. номерошон билайн аст кор мекунад. фақат одамони харидор мегӯяд занг занам, арзон мегӯяд, ҳама ҷош мегӯяд кор мекунад. марҳамат дига маълумотша гирен. шумо дамагар мошинои майдаи, мошинои боркашаи, хонаҳаи, заминаи, квартираи чизе ки набошад барои фурӯхтан, марҳамат сурат, маълумот, адрес, номи телефонро рӯй кунед, инамхе фурӯшда мегузорем. мошини фурӯшии навбатии аз Сайбадром бояд тайга аст Opel Astra F ҳастае ки дар кузуфи седан соли барои 1993 солае ки неки ранги 95-96 кадагиан. бензин газ ҳардаш кор мекунад, объем мотораш 1.6 литри простое, коробкаш механикае, мошин мегӯяд ҳолаташ беҳтарин дар ҳолати хуби техникае. 8 моҳи дига мегӯяд тонировка дорад, 4 та бронаи 60%, салоншам тоза, мошин мегӯяд на хаду чихолои нав задагиае. 97 солае неки ҳамаш 100% тонировкаш 8 моҳи дига срок дорад. срош намефурӯша мегӯяд бо нархи 24500 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. 24500 сомонӣ савдош дар пеши мошин капот да мегӯяд соҳибшон. мошин бошад дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошо номерои Вавилон аст кор мекунад, метавонед ки дар ҳамин Вавилон занг зада бештар маълумотша гирем брадарон. узр фақат лайкора фаромӯш накунед. аз шумо хоҳиш ки лайки бепула гузоред ва имконат бошад ҳамин навори моро дар ватсапи мошон яъне ки силкаша падлиса кунед. мошини фурӯшии навбатии аз Сайбадром Opel Astra J ҳастае ки дар кузуфи седанаш соли барои 1998 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр гуфтааст, коробкаш механикае, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 та диска дорад, 4 та бронаи 60%, раднои краска сиёҳ, салоншам тозае, мошин мегӯяд на хада омада аз пеш бинин мегӯяд 98 сол, газ бензин ҳамаш кор мекунад. мошин на хада мегӯяд дуруни шарда гаштае. нархи мошина 35500 сомонӣ гуфтагӣ аст соҳибуш, бо арзонтара мекунем мегӯяд омада аз пеш бинин, бо савдо ҳам мекунем. 35500 сомонӣ 98 сол. номеро телефоншон мегафон аст навистага ба кадоми то ки маъқул аст марҳамат тамос гирен. мошин бошад дар шаҳри Душанбе қарор дорад. мошини фурӯшии навбатии аз Сайбадром Toyota Corolla ҳастае ки соли барои 2009 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр гуфтааст, коробкаш автомата, системаи мошин мегӯяд беҳтарин на хаду. 4 та диска, 4 та бронаи 90%, салоншам тоза, электропакет, кондитсионер, кожани салон, мошин мегӯяд на хаду ҳастае. фурӯхта мешавад бо нархи 76000 сомонӣ мегӯяд, бо арзон ҳам мекунем мегӯяд, вариантҳои алишам ҳаста мегӯяд, ягон
Opel Astra-ҷи караван бошад мегӯяд алиш мекунем. Astra-ҷи каравани Astra-ҷи ям хел мошин бошад мегӯяд алиш мекунем. Кадоми сумкате мехарам мегӯяд аз 76 000 сомонӣ савдо ҳам мешавад. ин мошинам дар территорияи шаҳри Душанбе қарор дорад. номерошон вавилон аст барадорам. илтимос карда беҳуда занг назананд. одамое ки алиш мекунанд марамат Astra-ҷи караван бошад алиш мекунем. кадоми сумкате мегирад омада аз печ бина мегӯяд яъне ки арзон мекунем. мошин мегӯяд ягон камбуди ягон расход надорад. хоб баъдон агар шумо ягон мошин хар бошед дар комментари нависед ки кадом марка кадом модел кадом солаш. агар мо ёфтем пешниҳод шид албатта пешкаш намекунем. фақат шумо лайк камонед сабр кунем. мошини фурӯшии навбатии саҳиббарадорон Opel Astra F аст ки дар кузови хечбек светинам хеле вишнови олучагӣ аст ки бо нархи арзон. соли барои 1991 сол гуфтага аст ки бензинка сардаш кор мекунад. объем моторош 1.6 литри простой экономини простой коробка механикае. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега хай 4 балонош мегад простоя мегад 50%, 4 дискаи худашай салоншо ҳам соза мегад. яъне ки задаги пустагиша нагуфтем. мошин хай ҳолати миёна мега не ки нахадвай мегири хай мекунӣ. хоб срочно мега сум далкора мефурӯшем бо нархи 13 000 сомонӣ бо арзонтара мекунем мега кадоме ки харидори аниқаса аз 13 000 сомонӣ арзонтар када метием мега соҳибшон. қарор дорад дар шаҳри Кулоб. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошон омобайлай кор мекунад инҳа ахири 65 метавонед ки дар ҳамин рақаму занг зада пурра маълумотча гирен марамат занг занед арзон мекунанд. лайкора гузоред ва имкона бошад навора силкаша дар ватсапи мотон падиса кунед. мошини фурӯшии навбатии саҳиббарадорон бояд тага аст Toyota Corolla аст ки соли барои 2009 солае ки бензинка сардаш кор мекунад. объем мотороша 1.6 литри экономини простой гуфтааст. коробкаш автоматай. сайзтари мошин мегӯяд беҳтарин 7-8 литр мега расход медора мега дар 100 километр. мошин мега як дастгаштаги аст. хоб такси задаги неста мега умуман такси задаги неста мега электробаки кондитсионераш кор мекуна мега 4 диска 4 балонаи 90-80% мега соҳибуш. мошин мега лоббои устобиёр мега аз пеш проверка кир мега бадоне 2 моҳи дига ҳуҷҷат доштае. мошин мега ҳамаҷош 100% мега бе ягон расход ҳамаҷош 100% мега кор мекунад. такси нагаштае. хоб нархи мошина 74 000 сомонӣ мега бо савдо ҳам мекуне мега 2009 солае ки сайстари мошин мега нахаду мошин дуруни ами шаҳри Душанбеда гаштагиае. ба кадоми то ки маъқул аст номерошо номеро тисел аст кор мекунад метавонед ки дига маълумотчо гирем не ки илтимос кардага беҳуда мегад занг назананд. одамони кан карда харидори аниқ боша мегад арзон мекунем марамат хай маълумотча гирен. шумо дам агарам хали мошин хона замин квартира бошад барои реклама метавонед ки сурат маълумотча дар номери имо ватсап намхе рӯйки рекламада мемонем. баъдон лайкора гузорем фаромӯш накунем. ин буд 12 мошини фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.